салом бинандагони арҷманд, ин барномаи хабарию таҳлили ахбори озодӣ аст. шуморо бо хабарҳо аз Тоҷикистону дигар нуқоти ҷаҳон дар имрӯз чоршанбе 15 июл шинос мекунем. ба чанд мавзӯи нашр таваҷҷӯҳ кунед. бо шадидтар шудани низом миёни амрико ва эрон, президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп мегӯяд, ки ҳамлаҳои нерӯҳои амрикоӣ то бас гуфтан идома мекунанд. агар ба музокирот барнагарданд, мо ҳамаи нерӯгоҳҳои барқ ва пулҳояшонро маҳв мекунем. баъди нашри гузориши радиои озодӣ, як сарбози бемор аз хидмат дар артиши Тоҷикистон озод шуд, то табобаташро идома диҳад. ба радиои озодӣ ба госпитали душанбе муқомотҳои баланд ташаккур мегӯям. ва дар рӯзҳое ки ҷоми ҷаҳонии футбол ба нуқтаи авҷ наздик мешавад, муассиси дастаи занони футболи Афғонистон мегӯяд, дар ин фазои пурҳаяҷон мушкили занону паноҳандагон набояд аз зеҳнҳо дур шавад. президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп мегӯяд, ҳамлаҳо ба Эрон то бас гуфтан идома мекунанд. ҳамзамон Трамп аз Эрон даъват кард, ки сари мизи музокирот нишаста барои хатми ҷанг созиш ҳосил кунанд. дар ҳамин ҳол нерӯҳои эронӣ пойгоҳҳои амрико дар кишварҳои халиҷи Форс ва ховари миёнаро ҳадаф қарор доданд. тафсилоти мавзӯъ аз ҳамкорам Каймар Сиато. фармондеҳии марказии артиши амрико ё сентком мегӯяд, ки шаби 15 июл низ ба ҳадафҳои низомии наздик ба тангӣ ё оброҳаи ҳурмуз ва қисматҳои соҳилии Эрон зарба зад. теҳрон дар навбати худ чанд муассисаи ҳарбии амрикоро дар хоки Баҳрайн ва Кувайт ҳадаф қарор додааст. сентком дар изҳороте дар шабакаи X ё ҳамон твиттери собиқ гуфт, дар давоми мавҷи 7 соатаи зарбаҳо, ҳавопаймоҳои ҷангии амрикоӣ, паҳподҳо ва киштиҳои низомӣ ҳамлаҳои дақиқро алайҳи макони мушаку паҳподҳо, имкониятҳои баҳрӣ ва низоми дифои соҳилии Эрон ба роҳ монд, то тавонмандиҳои баъдии ҷумҳурии исломиро барои таҳдид ба ҳаракати киштиҳои тиҷоратӣ ва мулкӣ коҳиш диҳад. фармондеҳии марказии артиши амрико ҳамчунин афзуд, айни замон беш аз 20 киштии ҷангии амрикоӣ ва садҳо ҳавопаймои ҳарбӣ дар саросари ховари миёна фаъолият мекунанд. дар ҳамин ҳол сипоҳи посдорони инқилоби исломии Эрон гуфт, алайҳи муассисаҳои низомии амрико дар Баҳрайну Кувайт аз ҷумла маконҳое ки мавриди истифодаи флоти панҷуми ҳарбии амрико мебошанд, зарба задааст. мақомоти низомии урдун рӯзи 15 июл хабар доданд, ки 3 мушаки эрониро шиносоӣ ва маҳв карданд. Бред Купер, фармондеҳи Сентком, гуфт, Эрон дар як ҳафтаи гузашта махсус 7 киштии тиҷоратиро дар минтақа ҳадаф қарор дод ва дар натиҷа 10 маллоҳ куштаву захмӣ ва беномунишон шуданд. вай афзуд, нирӯҳои эронӣ даҳҳо паҳбоду мушакро ба сӯи кишварҳои ҳамсояш дар халиҷи Форс партоб намуд. дар ҳамин ҳол Доналд Трамп, раиси ҷумҳурии амрико, ҳушдор дод, ки агар Теҳрон ба сари мизи музокирот ё гуфтушунид барнагардад, иёлоти муттаҳида метавонад амалиёти худро то ба ҳамла ба муассисаҳои мулкие ба мисли нирӯгоҳҳои барқиву пулҳо ё купрукҳо тавсия диҳад. Трамп рӯзи 14 июл дар мусоҳибааш бо Fox News гуфт, амрико Эронро дар рӯзҳои наздик то замони бас гуфтани ман бисёр сахт мезанад. агар ба музокирот барнагарданд, мо ҳамаи нерӯгоҳҳои барқ ва пулҳояшонро маҳв мекунем. баъд аз як гузориши радиои озодӣ, ҷавони беморе аз хидмат дар артиш озод шуд. Дӯстмуроди Ҳамроқул мегӯяд, расонаӣ шудани қазияаш боиси бозбинии вазъи ӯ ва бо сабаби беморӣ озод шуданаш аз артиш гардид. ҷузъиёти ин ҳодисаро ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. ба радиои озодӣ ба госпитали душанбе муқомотҳои баланд ташаккур мегӯям, ки беморӣ маро исбот карданд. дӯстмуроди Ҳамроқул, сокини 22-солаи шаҳри Истаравшан, ки ба гуфтаи волидонаш бо вуҷуди беморӣ ба артиш бурда шуда буд, баъд аз як гузориши радиои озодӣ ба хонаашон баргаштааст. вай қариб 2 моҳро дар як аз қисмҳои низомӣ дар ноҳияи Деваштиш гузаронд. мегӯяд, дар ин муддат бемориаш авҷ гирифт ва санҷиши пизишкон ҳам вазъи нохуби саломатиашро тасдиқ кардааст. дар ҳамин мақсад дар саф будам, рӯз ба рӯз ҳамин беморим мақсад азоб дод. хай гирифтанд, госпитал бурданд, санчас оваранд. ҳамунҷо мақсад гаштагӣ будам.
پرده شام دارید است. وی قریب 2 ماه را در یک از قسمهای نظامی در ناحیه دیوشتیش گذراند. میگوید در این مدت بیماریش اوج گرفت و سنجش پزشکان هم وضع ناخوب سلامتیش را تصدیق کرده است. رادیو آزادی روز 7 ایول قضیه دوستمراد همراقل را در گزارش بازتاب داد. آن زمان پدر و مادرش گفته بودند که او برای معالجه به روسیه رفته هنگام بازگشت به ارتش برده شده است. از چلابیس سویلاس اوبلاست به آمدم تاجیکستان. مثلا کمی اپراسکا به سوم کمی کرد. ابراد نکام روان کرد مرا تاجیکستان. اگر نیستم نقابیدم. در حجتی که به دست دوستمراد همراقل از قسم نظامی دادند نوشته شده است که بنابر وضع سلامتی پیش از مهلت از صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان به رخصت فرستاده می شود. به ادعای خانواده‌اش و از سال 2024 در رویخط بیماران بود و او را غیر قانونی به ارتش بردند. کوشش ما برای گرفتن نظر مسئولان در کمیسریت حربی شهر استرافشان نتیجه نداد. معلوم نیست که آیا در این قضیه کسی جوابگر شده است یا نه. در هر صورت پیوندان دوستمراد همراقل عزم نداشتند که به ضد نمایندگان کمیسریت شکایت کنند. آنها میگویند حالا تمام دقت خود را به طبابت پسرشان روانه کردند. به صف ارتش فرستادن جوانان بیمار که گاه با مرگ آنها نیز انجامیده است در تاجیکستان حرفی نو نیست. حامیان حقوق سربازان در این کار نظامیان را تنقید میکنند که برای اجرای نقشه وضع سلامت جوانان را به نظر نمیگیرند. نمایندگان حکومت یک دفعه و آن هم در سال 2016 از مقامات تندرستی انتقاد کرده بودند که گویا آنها در جریان جلب جوانان به ارتش به چند نفری مریض اجازه خدمت دادند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. масъулони мактаби маълумоти касбӣ ва давомдорӣ вобаста ба шабакаи оқохон ки моҳи март кораш боздошта шуд мегӯянд дар талоши ҳалли камбудиҳои зикршуда аз ҷониби агентии назорат дар соҳаи маорифи тоҷикистон мебошанд. дар пайи эътирозҳои 4-5 соли пеш дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон як қатор муассисаҳои марбут ба бунёди оқохон баста ва ё ба моликияти давлат табдил дода шуданд. дар нишасти дирӯзаи агентии назорат дар соҳаи маориф мақомотро дар бораи сабаби бастани дари ин мактаб пурсиданд. алишер зарифӣ ва барот юсуфӣ мавзӯъро идома медиҳанд. меҳмонони гиромӣ, намояндагони постҳои бо гузашти 4 моҳ раиси оҷонсии назорат дар соҳаи маориф сабаби қатъи иҷозатномаи як мактаби вобаста аз шабакаи оқохонро дар тоҷикистон шаҳр дод. мактаби маълумоти касбӣ ва давомдор бахше аз донишгоҳи осиёи марказӣ буд ва дар он зиёда аз 5300 нафар омӯзиш мегирифтанд. муҳаммад тоҳир саидзода рӯзи 14 июл дар нишасти матбуотӣ гуфт иҷозатномаи ин мактаб ва намояндагиҳояшро дар душанбеву хуҷанд ва бохтару кӯлоб барои он гирифтанд ки онҳо гӯё талаботи қонунро дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ риоят накарданд. дар зинаи бакалавриат татбиқ шудани принсипҳои созишномаи болония бахусус дар ҷадвали дарсӣ гузоштани машғулиятҳои соатҳои таълимӣ ва иҷро нагардидани онҳо аз ҷониби ҳайати профессорон омӯзгорон ҳисобату кафедраҳои донишгоҳ дар қисмати таълим танҳо. ин мансабдори тоҷик баро мондани давраи омӯзиши кӯтоҳмуддат дар мавриди соҳибкорӣ ва ташкили омӯзиши забони англисӣ барои хонандагони то 16 соларо аз камбудиҳои дигари мактаби маълумоти касбӣ ва давомдори донишгоҳи осиёи марказӣ номбар кард. дар донишгоҳи мазкур як соати академӣ баробари 40 дақиқа муайян шудагӣ. дар моҳ ин нишондиҳанда 50 дақиқа. мактаби маълумоти касбӣ ва давомдор дар шаҳрҳои душанбе, бохтар, хуҷанд, кӯлоб ва хоруғ ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ, ҳисобдорӣ, фановариҳои нав ва барномасозӣ машғул буд. қазияи мактаби маълумоти касбӣ ва давомдор дар тоҷикистон аз он сабаб мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт ки он аз ҳимояти шабакаи рушди оқохон баҳравар буд. шабакаи рушди оқохон аз соли 2022 ва пас аз ҳодисаҳои хоруғ рӯшон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аз чанд бинои худ дар тоҷикистон маҳрум гашт. аз ҷумла моҳи сентябри соли 2023 ба ҷои литсеи оқохон дар шаҳри хоруғ литсей барои хонандагони болаёқат ба кор сар кард.
замини донишгоҳи вобаста ба шабакаи оқохон ва меҳмонхонаи Серена дар Хоруғ низ ба ихтиёри давлат гузаронда шуданд ва боғи марказии фароғатии шаҳри Хоруғ ки зери сарпарастии бунёди оқохон буд ба моликияти давлатӣ табдил дода шуд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. ва акнун рӯ орем ба ҷоми ҷаҳонии футбол ки ин бор ҳамзамон дар се кишвар иёлоти муттаҳида, канада ва мексика ҷараён дорад. имрӯз дар он дастаҳои Англия ва Аргентина барои рохат ба бозии ниҳоӣ қувваозмоӣ хоҳанд кард. дастаи пирӯз дар финал бо мунтахаби Испания рӯбарӯ мешавад ки дирӯз тими Фаронсаро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. ҷоми ҷаҳонии футбол яке аз пурбинандатарин маъракаҳои ҷаҳонӣ аст ки ҳуши миллионҳо нафар ба он равона шудааст. аммо як футболбози афғонистонӣ мегӯяд бояд таваҷҷӯҳ ба масъалаҳои дигар низ ҷалб шавад ки ин ҳимоят аз ҳуқуқи занон ва паноҳандагон мебошад. муъмин аҳмадӣ мавзӯъро идома медиҳад. ҷоми ҷаҳонӣ ин шабу рӯз аз пурбинандатарин маъракаҳои ҷаҳонӣ است. صدها میلیون ساکنی سیاره رقابت‌های تندی بهترین تیم‌های فوتبال جهان را تماشا و برایشان مخلصی می‌کنند. خالده پاپل و دیگر دختران فوتبالباز افغانستان هم بی‌طرف نیستند. پاپل مؤسسی تیم ملی فوتبال زنان افغانستان سال 2021 برابر سر قدرت برگشتن طالبان از کشور بیرون رفت. چون حاکمان نوی کشور زنها و دختران را از بسیار چیز از جمله از حق ورزشگری محروم کردند. در شهر مکزیکو خالده پاپل با سازمان‌های محلی فوتبال همکاری کرده از جمله این مشغولیت را برای مساعدت در بهبود صحتی جسمانی و روانی مهاجر دختران به کار می‌برد. ҷоми ҷаҳонӣ дар фурсати кӯтоҳ барпо мешавад, вале баъди он чӣ хоҳад шуд? аз чӣ роҳе ҷомеаи мо таваҷҷӯҳро ба эҳтиёҷоти худ нигоҳ дошта метавонад? ин савол маро бештар азият мекунад. масалан, баъди хатми бозиҳо дар Мексика ки мизбони ҷоми ҷаҳонӣ аст, мушкилоти занҳои мексикоӣ чӣ мешавад? پاپل میگوید هر کسی که میگوید ورزش و مسائل اجتماعی باید از هم جدا باشد خطا میکند. футбол сиёсат аст. ҳама чизи вобаста ба футбол сиёсат аст. ин тиҷорат ва сиёсат аст. футболи занон ҳамеша ба маънои фаъол будани онҳо аст. ба тимҳои саросари ҷаҳон нигоҳ кунед, тафовути пардохтҳоро бар асоси ҷинсият бинед, ба маъракаҳои азим нигаред, ҳамааш дар бораи хушунат аст. духтарони варзишгар дар матраҳ кардани мушкилот нақши асосиро иҷро мекунанд. پاپل میگوید ورزش همیشه محتاج دستگیری مالی بود و آنهایی که حیات خود را به این ساحه بخشیدند به خاطر عشق و سرسپردگی به این کار رفتند. او میگوید برای تشکیل بازی‌های مثل جام جهانی پول زیاد صرف می شود، ولی در این بین از مشکلات بنیادی خیلی جدی فراموش میکنند. او میگوید یکی از سنگین‌ترین مشکلات مکزیک خشونت و کشتار زنان میباشد. سازمان ملل متحد میگوید مکزیک به بیش از 70,000 مهاجر و افراد بیجا شده سرپناه داده است. اکثر آنها زنان و کودکانند که در خیمه ها زندگی میکنند و با همین سبب بیشتر آسیب پذیر هستند. футбол таҳти таъсири тиҷорат мондааст. ҳама ҷо таблиғоту брендҳо ба чашм мерасад, вале ин чиз варзишгаронро аз ҳаққи озод гуфтани назарашон маҳрум кардааст. айни замон тиҷорат ба манфиати бозӣ аст, пули зиёд меорад ва ба ин хотир тарҳу созмонҳои варзишӣ сатҳи поинтар ки аз варзиш чун василаи рушд истифода мекунанд бояд дастгирии бештаре бубинанд. خالده پاپل سازمان قدرت دختران را تشکیل کرده توسط همین تشکیلاتش تلاش دارد برای دختران پناهجو با مشق و بازی‌های ورزشی در رشد و همگرایی مساعدت نماید. бинандагони арҷманд, ин буд барномаи хабарию таҳлили ахбори озодӣ ки шуморо бо муҳимтарин таҳвилот дар тоҷикистон ва ҷаҳон ошно кард. ёдовар мешавем ки барномаҳои мо ва дигар хабару навгониҳо, гузоришҳои видеоии ҳамкорони мо дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам дастрас аст. дар X, дар Telegram, дар Facebook, дар Instagram. ва феълан аз мо ҳамин. худо нигаҳбон.